Сафе, мегӯ Муҳайёҷон ку инами ай рақс кунира ку дигар қувват надорум, бовар мекунӣ? Монда шудам. Гуфтум та куҷои зур мебарам та. Не, ҷои зур буд, не ки худам маъқул шид. Маъқул шид? О, маъқул шуда худамда. Хай майли, ҳамаво мегум, ака Манижаҷон. Мара бигӣ ки ман зани озод, паррандаи озод гуфтиам гапо. Як умр рехта паррандаи озод мегирӣ, ҳа? Ҳо, ман аз ҳам дели паррандаи озодум охе. Не ки ту ака одами шудор. Ҳози хона мерӣ, шаб хона да набудӣ, мардак та чӣ мегӣ? Эви, Муҳайёҷоне, ӯ мардак барои ман инам тари обу адо шудагиай. Хушш мерава. Як минут бе ман наметавона. Яъне як минут наметавона. Хиёл мекунад, ки мега ки ами Манижаҷон, ту нафаси маи, ҳама чизи ма тии мега. Хушш мерава барои ман. Ҳиччим намега. Оли бинда, оли мебуром ку, ина мерам гиря мекунам, ва Манижаҷон, шав дар гиҷо бидӣ, ман тура ёд кардам, ман бе ту наметавонам. Инам тари гапҳо мега. Бешӯхӣ? Оли гӯш ку, Муҳайё. Оз ман хона мерам ку, чизе шуд нашуд ку, саҳар мегум та. Фаҳмидӣ? Саҳар мебинем. Бо хайма дар гап занам. Гапат мезанам. Хай, Муҳайёҷону, майли, хуб, хай. Боз ман хона мерам ку, бо шавҳари ман мара мега ки Манижаҷон, шав дар гиҷо будӣ, ман бе ту зиқ шудам. Дигар ҳеҷ ҷо нара, ман тура нағз мебинам, ман бе ту наметавонам. Оли бинда ҳам хеле гапҳо мегам ман. Кияй? А? Ассалом, мардакҷон. Ман омадам. Э, раҳмат, занакҷон. Ҳазор раҳмат. Ҳазор раҳмат. Барои чӣ ҳазор раҳмат гуфтеси, мардакҷон? Барои чӣ ки ту дини шав набудӣ, ман ба ҳазор хор рафтам. Мардакҷон. Э вой, дарини дили ман қазиқе ҳастай ки. О, чӣ зиқ мешӣ? Ҳамин якум бора 20 бошид мерам меомам. Охам. Та ҳамин фарзандоро хушрӯ нигоҳ ку, ман ҳамин расидам, дар пул мегирам, роҳӣ мекунам, пули банк бите. Охе мардакҷон, фаҳмидим, мере аҳ занг мо намезанӣ, ақаллан мара занг намезанӣ, намепурсӣ. Занг бизан, ақаллан ҳам гудакакора бипурс. Шит, тамом, ман ай сипас дами як ҳафта пас шумо Э, занг занг ҳамтари мегӯй мегирам. Зангм намезанӣ. Ши ши, занаҷон, гап кам ку, 20 минут пас мепара, дер мекунам аз самолётам. Майли, хай, Майли, мардак, хай. Рӯи сафед. Майли, хай. Як одами ёфт намешавад ки ҳамин документа роҳӣ кунам Москвае. Ой, и анами акам ба фикрам меравастам, ка дорад асида. Салом алейкум, акаҷон. Алейкум ассалом. Нағзи, акаҷон, саломатиёт хубай, тинҷи, аҳволот хубай? Раҳмат. Хай, худоҷон, нағз бошӣ. Ба фикрам ки Москва рафтеси, акаҷон. Ҳамин документа мебурден, ай дастат мегиран, ака. Ба ҷони дил мебурдуму, не ки бурда наметавонам. О, барои чӣ? О, ман дар нист мирам, мефурам. Медони, Рухшонаҷон, ман ин овози ҳаво гарм шуда, анами аввали тобистонай ку, ман тура аквапарк мебарам. Ай, О, рости? ихи ай тор мешти, шу везела дигар ҷош мебурӣ ку, о, акои хушин дора ку, обозӣ мекунем. Ман худам нағз мебинам ки ман ҳеҷ кар не хита мебарам. Ман бовар куда. Чи маъқул аст ё не? Маъқул аст? Маъқул. Бо куҷо барам та? Чӣ ба занг мезанам, телефонта намебардорӣ, хай? Телефон, охи, гӯш кун, Рухшонаҷон, ман кор дорам. Мо одами худ медонем ки ман 24 соат кор мекунам. Э? Ҳа, э қалағавз, инҷа биё. Биё, биё, инҷа биё. Э қалағавз, ту мегӯ, о, инҷа биё. О, инҷа биё. Лаба якедги шуд. Ақл ҳаст? Ақл ҳаст? Бо чо кадам акадли шуд? Ма чӣ гуноҳ кардам? Ақл ҳаст? Ақл ҳаст. Чӣ кор кардам? Ҳаст. Чӣ кор кардам? Гап зани, чӣ кор кардам? Кала мана, кала. Ақл нест. Ақл. Ақл ҳаст? О, ман чӣ кор кардам? Гап зани Ақл шумо. нест. Ақл ҳаст. Ақл нест. Ҳаст. Банг! Ман чӣ Шинҷа, кардам? ҷа, шин, зани банге, шинҷа. Чӣ кор кардӣ ту? Ту медонӣ ҳамиша шитам як 12-ҳум одам хати гузашти. Ақл ҳаст? Акаҷон, хая ҷавонӣ кардем да, ёшӣ кардем да. Ҷавонӣ аз сарат мона 12, паго мебинӣ 13, 14, 15 рафта мекан. Ту ақл ҳайми? Шумо накарди як вақт шуда, акаҷон, хая ки. Бас кардан дар кор. Бас кардан дар кор? Ҳозир мехези айҷод меравӣ. Рост пеши анамо ки кади будӣ? Анамо арӯсата бас мекунӣ, фаҳмо? Пеши арӯс мура бас кунам, а? Бас кун. Бас. Агар ки бас накардӣ, ҳамин гӯшота мекунам, фаҳмидӣ? На ки на анди гӯшома то нате бас мекунам. Бас кун, хеле ҷон. Садқаи нону намак. То нафаҳмонӣ, насиҳат накунӣ, як гӯштоб накунӣ, намефаҳманд. Омонам ҷавон ку мана. Он накардем. Омона гузаштост ку. Ҳа ҷавонӣ. Ман бас кардам, аки Дилшод. Нағз, нағз. Ман хита ҳурмат мекунам, гаптона мегирам, ака. Саломат бошӣ. Чизе ки хитон гӯе. Чӣ хел бас кардӣ? Пеши арӯс рафтам, арӯс ма гуфтам ки ман арӯсбозиро бас кардам. Мара аки Дилшод ҷанг мекунам. Ма кати ту намегардам, арӯсбозиро бас кардам, барои ту бахти сафед мехоҳам, хушбахтӣ мехоҳам. Таваккал ба Худо гуфтам, бас кардам. Бисёр нағз, бас карда бошӣ хуб да. Ана ки хел осак ҳуй бихайҷа. Аки Дилшод, ман шуморо ҳамчун як одами доно, оқил дар ин маҳалла ҳурмат мекунам. Ҳарчанд ки айма майдаам боше, ман шуморо бароварди акам ҳурмат мекунам. Ҳамин чизе ки шумо гӯе, гапи шумо. Ман зангирам, ба фикри шумо дар насиба чӣ хеле духтар меғалтида бошам? Чӣ хеле духтар меғалтида бошам? Ранги худут ягон духтари баскадагӣ да. Соҳибхона! О, апай Муҳайё! Соҳибхона! Назин апа, созин. Саломатиятон. Бо омадем, биёен. Ҳо, ака, янга хафа нашин, ака, мо ям ода бояд як бор бием, бинем кун паҳти назорат. Ҳамин пули свет омадем, апа, ҳамин пули светон ака ду моҳа, се моҳа шид, охи насупориден, ҳамира месупориден, беҳад кори хуб мешидак, да? Хай, ами кай ки хита мебинем, ака, ам суми банкам да ёду мезанам. Ами рӯзи душанбе иншолло мегирим, ами якум мерам кифтатсиама месупорам. Охи апа, шумо ҳолиам нагирифтин охи ами пултон ай банк? Кай ки худат миёй, ам пули банкам да ёду мезана, акаҷон. Кай биём, янга мегин бирам бигирим охи. Не, дафа ами рӯзи душанбе аниқ месупорам, ака, ака. Янгаҷон, илтимос, ака, морам бифаҳмед охи. Фаҳмидам, ахта, акаҷон, месупорам. Мо ина як бор дига пештон мезгарем, хай ами се рӯз дига ина муҳлаттон метем, ами рӯзи душанбе амира бибарем бисупорин, апаҷон. Албатта, албатта, ака. Бахшишда, ака, морам бифаҳмед. Майли, хоб. Биёмадем, мештем, ака. Раҳмат, раҳмат. Соҳибхона? Э, акай Саъдӣ! Акай Саъдӣ! Дар хона ҳеҷ ка нестай. Чӣ хеле ҳеҷ ка нест? Свето гирён айдруда. Хайна мекушимшон.